чок нестам ба гуфти ӯ беҷонам неки май беҷон метонистам баро ҷон дода саҳари ӯ ки фирае ман вақти тозаву кача дора танаша ба кача дора мозга ӯ ҳар саҳат кор мерава ба формача салиди ама ба ҳамун майка бруки ҷинси кетӣ баъдия петай хоб хеста ба сари ҷинҷ ба матыра мехостам якам недиим баъди ҷин кайфа бас ки мегуфти неки кайфай тӯда хубай ҳозима дадруни кайфам вақтею дадурундай гуфти мерам ба стакли сигарети ягувара ба рафтани ҷонат хуб нашид бозию баттара ягувара буд карда баъд бо даққатиш мезана чизера ки ту гандашу мебиниш неки етифат дора ту рафти имондак ба задани ту зиқи ба задани и механдам хандаи дуруғи ма хиртахе ки доим пара хандаи дуруғи ма ду чашме ки тара сирхай мара бина надониста меган ну хирсанда и ним соата ханда 12 соати хамай неки ту қанда зан ки донисти канда барой ки ғами ёра бо ним соат паси ханда хандаи паса дуруғ ма ҳама дид гуфт хирсанда неки и хандаи дуруғам дуруна ба герия хурдай рафтани ту мумкин ай махруб бошад агар ӯ тараф ай круги модур бошад хай чӣ хелай ҳаёт чӣ хелай качок баъди ёфтани як кисаи урам бичок ҳаёта фач меган чашмои тари ту ура ғами дига кас кайфи кад бара ғами ту не чӣ дошиден ку бугу чӣ хали медони марда похай барои кия мехели бас ту пат кади қатин вақте ма бадам дақини манам механдам дару чӣ хеле ке механдидид э асали бегона ҳаёт чархо фалака дина навбати шумо бад ирӯз мода навбатай кайфи ман ним соатам боша ҳойла механдона неки ку хандаҳои ту кувадаю ҳозию механда ту ай хандаю мегирӣ ама агирияи ту барои ханда механдам